дар даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лига Якум тими Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар хонаи худ бо дастаи моҳири ноҳияи Ёвон дидорбинӣ анҷом дод. Маврид ба зикр аст, ки рақобати ин ду даста ҷолибу дидани ва хеле пуршиддат сурат гирифт. Бояд гуфт, ки пайти аввали ин вохӯрӣ пурра бо бартарии бозингарони дастаи Панчер ҷамъбаҳс гардид, зеро ки дар дақиқаи 13-ум ҳамлавари даста рақами 9 Насим Аҳмадқулов ҳисобро боз намуд. Бо гузарош шудани 7 дақиқаи дигар бозингари дигари дастаи Панчер Хайриддин Турахонов дар дақиқаи 20-ум хати дарвозаи меҳмононро рах насохт. 5 дақиқа монанд то ба анҷоми қисмати якуми бозӣ Ғаюров Маҳмуд аз партофти ҳамдастааш Худоёров Шавкат моҳирона истифода бурду тӯбро бо сар вориди тури дарвозаи дастаи моҳир намуд ва ҳисобро 3-0 кард. дар пайти дуюми вохӯрӣ бошад, шогирдони Сиявуш Боев талош менамуданд, ки лоақал ҳисобро баробар намоянд, вале бозингарони дастаи Панчер имконият намедоданд, ки рақибон ба дарвозаашон наздик шаванд. ҳамин тариқ вохӯрии дастаҳои Панчер ва моҳир 3-0 ба фоидаи соҳибони майдон ҷамъбаҳс гардид. бозӣ бисёр бозии ҷолиб буд. дастаи Панчер баъди бохт бар дастаи Равшан ташнаи ғалаба буд ва он чизе ки мо нақша доштем албатта иҷро расид. қисми аввал нисбат ба қисми дуюм беҳтар буд ва мо ҳамаи аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи бозингарро ба ғалабаи беҳад ҳам муҳим табрик менамоям.